ҷамшед Нур Муҳаммадзода раиси Бонки Миллӣ баъд аз 2 ҳафтаи талаби истеъфояш дар парлумон ба вакилон гузориш дод. Дар ин гузориш раиси Бонки Миллӣ гуфтааст барои пур кардани хазинаи бонкҳо танҳо дар 9 моҳи соли равон Бонки Миллӣ 380 миллион сомонӣ қарз додааст. дар робита ба барҳам додани нуқтаҳои саррофӣ ки як мояи интиқоди Бонки Миллӣ дар солҳои ахир гашта буд, Нур Муҳаммадзода гуфтааст Бонки Миллӣ барои аз байн бурдани ҳаннотӣ дар бозори арз 1500 нуқтаи мубодилаи асъорро аз байн бурд. аммо айни замон ба гуфтаи раис дар ҷумҳурӣ 4300 нуқтаи бонкӣ ба мубодилаи асъор машғуланд. вакилони парлумон рӯзи 18 октябр ба Нур Муҳаммадзода баҳси тунде доштанд ки зимни он гуфта шуд ӯ мушкили бонкҳоро ҳал кунад ва ё ба истеъфо биравад. дар идомаи баҳс раиси маҷлис Шукурҷон Зуҳуров ба Ҷамшед Нур Муҳаммадзода раиси Бонки Миллӣ дастур дод то 2 ҳафтаи дигар дар бораи вазъи бонкҳо ба вакилон гузориш диҳад. гузориши раиси Бонки Миллӣ рӯзи 3 ноябр ба дасти вакилони парлумон расидааст. Баҳром Шарипов иқтисоддон ва таҷрибадори соҳаи бонкӣ ки айни замон устоди донишгоҳ ҳам ҳаст, ҳама таҳаввулоти умури бонкиро дар Тоҷикистон аз наздик мушоҳида мекунад. дар пасманзари баҳси вакилон бо Ҷамшед Нур Муҳаммадзода аз ин таҳлилгари мустақил пурсидем ки ӯ кори командаи нави Бонки Миллиро дар садри Нур Муҳаммадзода чӣ гуна арзёбӣ мекунад. нуқтаи назари вай гирифтан лозим аст ки иқтисодиёти Тоҷикистон кӯчак аст, майда ҳаст, яъне маъмурӣ ҳоло ҳам зарур аст барои нигоҳ доштани вазъи мӯътадили иқтисодиёт. ва дар ин раванд он корҳое ки Бонки Миллӣ истифода бурдааст бо назардошти шароити мо ин зарурӣ ва ҳамон бо эътимод барои шароити Тоҷикистон аст. ва аз як ҷиҳат ҳамин нигоҳ доштани қурби асъори миллӣ ҳам дар ҳамин ҷода ҳам дуруст ба роҳ монда шудагӣ буд, чунки дар дигар ҳолат Тоҷикистон метавонист бо назардошти болоравии қурби асъори хориҷаи нисбати тоҷикӣ ба дефолт дучор ояд. аммо вакилон 2 ҳафта пеш кори Бонки Миллиро танқид карданд ки натавонист ба буҳрони бонкӣ хотима бахшад то ки мардум пулҳояшро аз бонкҳо бигиранд. шумо ба чӣ далел кори Бонки Миллиро пурсамар мегӯед? ҳолонки вай команде ки пештар буд, вай ба замони пештара мутобиқат мекарду дар ҳолати дигаргунии тези вазъият дар иқтисоди ҷаҳон, иқтисоди дохила метод усулҳои корӣ ва ҳам мутобиқат намекард ба назари ман. барои ҳамин ин команда ҳоло ҳозир аз нуқтаи назари ман бисёр босамар фаъолият бурда. дар парламент одамое шуданд ки аз нуқтаи назари дониши бонкӣ, равандҳои ҷаҳонӣ ва вай хеле бархурдор нештанд ба пуррагӣ. ин фақат ба кормандони бонк, соҳаи бонкӣ, олимон мансуб аст ки онҳо бояд дар матбаоту дар вай бештар ва худи парламент бояд бо мутахассисони ҳамин ватанию ё хориҷа як набуд мулоқот карда арзёбӣ кунад. ташаккур барои суҳбат.